салом бинандагони азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. сархати хабарҳои имрӯз. ташкили озмуни маҳалла ва кӯчаи беҳтарин дар шаҳри Душанбе. ҳадаф густариши корҳои ободонӣ дар ин замина. беҳтаргардонии низоми хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум дар шаҳри Душанбе. мулоқот бо ронандагон бо ин мақсад. 18 август рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ. ташкили мулоқот дар ноҳияи Фирдавсӣ ба ин муносибат. ҳамасола дар шаҳри Душанбе озмунҳои гуногуни соҳавӣ ташкил карда мешавад. ба муносибати солгарди санаи муҳими таърихӣ рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имсол низ озмунҳои маҳаллаи беҳтарин ва кӯчаи беҳтарин дар пойтахт доир гардид, ки дар он намояндагони сохторҳои дахлдор аз 4 ноҳияи шаҳр дидан намуданд. дар асоси нишондоди қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи гузарондани озмунҳои шаҳрии маҳаллаи беҳтарин ва кӯчаи беҳтарин ин тадбири маърифатӣ ва экологӣ дар пойтахт оғоз гардид. ҳайати комиссияи шаҳрӣ ки дар асоси қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе ташкил шудааст, аз кӯчаву маҳаллаҳои пешниҳодшудаи ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ, Сино, Шоҳмансур ва Фирдавсии пойтахт дидан карда, дар доираи низомномаи талаботи озмуни мазкур ба онҳо баҳогузорӣ намуданд. ҷои таъкид аст, ки аз ҷониби сохторҳои ноҳиявӣ тадбирҳои хӯрамгардонӣ ва ҳам ободонӣ дар 4 ноҳия иҷро шуда, сокинони маҳаллаҳо бо ҳисси баланди шаҳрвандӣ дар корҳои ободонӣ саҳм гузоранд. ба гуфтаи онҳо, тозагӣ танҳо вазифаи мақомоти дахлдор набуда, балки масъулияти ҳар як сокини шаҳр мебошад. маҳз ҳамин талошҳои дастаҷамона боис гардидааст, ки кӯчаву маҳаллаҳои пешбарӣ намудаи 4 ноҳия ба озмуни шаҳрии кӯчаи беҳтарин ободу зебо ва тозаву озода буданд. таъмини тозагии кӯча, ҳолати ҷӯйборҳои обгузар, гузоштани қуттиҳои партовгирӣ, ҳолати кабудзоркунӣ, ниҳолшинонӣ ва фоизи сабзиши онҳо аз ҷумлаи шартҳои озмун маҳсуб меёфт. бояд гуфт, ки шаҳри Душанбе аз даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун маркази илму фарҳанг рушд намуда, ба яке аз шаҳрҳои зеботарини ҷумҳурӣ ва минтақа табдил ёфтааст. бо шарофати сиёсати бунёдкорона ва созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому tashabbusҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти ватани мо рӯз то рӯз ободу зебо гардида, ба макони писандидаи ҷаҳониён табдил меёбад. дар заминаи ин сиёсати созанда, ноҳияҳои пойтахт низ симои нав касб намуда, кӯчаҳо асфалтпушт, гулгаштҳо ороста ва бо низоми равшанидиҳии замонавӣ таъмин шудаанд. дар баробари ин, бо мақсади беҳтар намудани муҳити зист, боғҳо ва сабзазорҳои нав бунёд гардида, майдончаҳои варзишиву фароғатӣ барои кӯдакон ва ҷавонон сохта шуданд. сокинони пойтахт бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар корҳои ободонӣ фаъолона иштирок намуда, гирду атрофи манзилҳои худро тоза ва ороста нигоҳ медоранд. ин ҳамкорӣ ва ҳамбастагӣ байни сохторҳои марбута ва мардум муҳити зебо, тоза ва бароҳатро барои зиндагӣ фароҳам овардааст. ташкили чунин озмунҳо низ барои тақвияти бештари корҳои ободонӣ ва муаррифии пешқадамони ин бахш заминаи мусоид мегузорад. таъмин намудани сокинон бо нақлиёти ҷамъиятӣ ва беҳгардонии сатҳу сифати ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар пойтахт пайваста таҳти назорати роҳбарияти шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин аст, ки баҳри ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёти ҷамъиятиву шахсӣ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд. истифодаи дурусти нақлиёти ҷамъиятӣ ва муносибат ҳангоми рафту омад аз ҷониби ҳам ронанда ва ҳам мусофирон яке аз самтҳои асосии фарҳанги шаҳрнишинӣ ба ҳисоб меравад. дар робита ба иҷрои нақшаи чорабиниҳои тасдиқгардидаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҳисоби мудири шуъбаи нақлиёти дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, роҳбарони сохторҳои марбутаи пойтахт ва лоиҳаи корти шаҳрӣ гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст. аъзои гурӯҳи корӣ 11 августи соли ҷорӣ ин навбат бо кормандону ронандагони корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус яки пойтахт вохӯрӣ доир намуданд. дар мулоқот баромадкунандагон дар самти риояи қоидаҳои ҳамлу нақли мусофирбарӣ, бехатарии ҳаракат дар роҳ, низоми пардохти электронии роҳгиро, одоби муошират, инчунин пешгирӣ аз фарҳанги бегона, шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ ва дигар талаботҳои мавҷудаи соҳа ва ҷомеа ибрӯз андеша намуда, оид ба иҷрои дастуру супоришҳои масъулин дар самти боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ ба роҳбарияти корхона ва инчунин ронандагон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҷои таъкид аст, ки бо мақсади беҳбуд бахшидани фаъолият дар самти комплекси нақлиёти автомобилии мусофирбарӣ, масъалаҳои хизматрасонӣ дар соҳаи мусофиркашонӣ ва танзими фаъолияти воситаҳои нақлиёти ҷамъиятию хусусӣ зери назорати роҳбарияти мақомот қарор дорад.
ҷиҳати беҳтаргардонии хизматрасонӣ ба сокинони меҳмонони пойтахт давоми чанд соли охир тадбирҳои судманд амалӣ гардида автобусу троллейбусҳои наву замонавӣ ба хатсайрҳо ворид карда шуда ҳамзамон хатсайрҳои нав ташкил гардидааст. Дар ҳафти вохӯрӣ байни аъзои гурӯҳи корӣ ва ронандагон саволу ҷавоби озод доир гардида ронандагон ба худ ҷавобҳои қонеъкунанда гирифтанд. бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб дар ташкилоти ибтидоии сеҳатии оммаи муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои пӯст чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. гузориши навбатии барнома аз ҷараёни ин ҳамоиш омода шудааст. ҳамасола дар кишвари моҳ 18 август ҳамчун рӯзи кормандони соҳаи тиб таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат аз ҷониби сохтору мақомоти марбута ташкили чорабиниҳои гуногун идома дорад. дар ин раванд ҳизбиёни пойтахт низ дар канор нестанд. дар чорабинии мавриди назар роҳбарияти кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе, масъулини беморхона, аъзоёни ҳизб ва кормандони муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои пӯст иштирок намуданд. масъулин зимни баромади худ доир ба аҳамияти ин сана ва саҳми табибон дар бахши сеҳатии омма андешаронӣ намуданд. дар идома роҳбарияти кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе баромад намуда иброз дошт ки идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ, сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, инчунин тақвияти бештар бахшидани кӯмаки аввалии тиббию санитарӣ, беҳтар намудани инфраструктураи тандурустӣ, таъминоти муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва тарбияи кадрҳои баландихтисос дар барномаи пеш аз интихоботии ҳизби халқии демократии тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 мавқеъи меҳвариро доро мебошад. ҳамзамон аз паёми президенти кишвар иқтибос оварда қайд шуд ки дар соли 2025 барои соҳаи тандурустӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ 4,3 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки нисбат ба соли 2024 840 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар фарҷом як қатор кормандоне ки ба сафи ҳизб ба тозагӣ пайвастанд дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаи ҳизбияшон супорида шуд. дар ин раванд фаъолон бо ифтихорномаву сипосномаҳои кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсӣ сарфароз гардонда шуданд. дар шаҳри душанбе даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. ғолибони даври дуюми озмун дар ин марҳила вориди сабқати зеҳнӣ шуданд, то ки маҳорату малакаи худро пешниҳод намуда бо ғолибият дар даври дигар ширкат намоянд. шарҳи ҳамкоронамон дар ин бора. маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе рӯзи дуюм аст ки аз даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри душанбе мизбонӣ мекунад. барои баргузории ҳамаи номинатсияҳои озмун дар ин ҷо шароит фароҳам шудааст. ширкатдорони озмун ташкили онро амри саривақтӣ ва беҳтарин имконият барои муаррифии истеъдодҳои наврас ва адабдӯсту хонандагони сершумори китоб маънидод намуданд. қабул намо хонандаам хон, орзуям амал ёбад зуд. ман ғанҷода мариям холмурод хонандаи синфи се литсеи се барои хонандагони болоиқати шаҳри душанбе иштирокчии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон дар ноҳиявӣ сазовори ҷои дуюм гашта ва мехоҳам ки дар шаҳрӣ сазовори ҷо гардам. сол то сол сатҳу сифати баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст беҳтар гардида шумораи довталабони он низ меафзояд, зеро маҳз ташкили чунин чорабиниҳои маърифатӣ таваҷҷӯҳи бештари аҳолии кишварро ба китобу китобхона ҷалб намудааст. дар сатҳи зарурӣ ташкилу баргузор намудани ин озмун шаҳодати он аст ки дар кишвари мо ба фарҳангу маънавиёт, илму дониш ва сатҳи донишдастхудкунии қишрҳои гуногуни ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. сохтору бахшҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе талош доранд ки озмун мувофиқ ба нишондоди низомнома гузаронда шуда беҳтаринҳо ба даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст пешбарӣ гарданд. натиҷаи баромади иштироккунандагон ва натиҷаи иштироки онҳо ва пешниҳоди маводи мутолиа намудаи онҳо бармеояд ки сол то сол сафи иштироккунандагон, сафи довталабон, сафи китобхонон албатта дар саросари ҷумҳурӣ зиёд гардида истодааст ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки озмуни мазкур тавонист дар мафкураи ҳама зинаи таҳсилот ва ҳам нафарони касбу кори гуногун ва ҳамаи онҳое ки ба китоб завқ доранд бештар гардид, шумораи онҳо бештар гардид ва албатта мардуми мо ки аз қадим мардуми китобдӯсту китобхону китобхонадор буд
امروز نیز با انعنه قدیمی خود رو آورد. اشتراکچیان نامیناسیون با گروه‌های گوناگون از جمله خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و ابتدایی کسبی، دانشجویان مؤسسه تحصیلات میانه و عالی کسبی، اسپیرانتور و دکترانتا و خادمان علمی و ادبی مؤسسه علمی و ایجادی، آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، کارمندان فرهنگ و صنعت، کلانسالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون تقسیم کرده شدند و به مهارت هر یک اشتراکچی داوران بهاگذاری می‌نمایند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 62 ناحیه اسماعیل سامانی اوید به لایحه دستورالعمل اوید به آزمایش نظام بهاگذاری داخله و معیارهای ارزیابی دانش، ملکه و مهارت خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات عمومی جمهوری تاجیکستان مشورت دایر شد. باید گفت که نظام بهاگذاری داخله در سمت اجرای دستور حکومت جمهوری تاجیکستان تهیه گردیده است. таҷрибаи ҷаҳонӣ собит сохта аст ки меъёри панҷбалаи мавҷуда дониши воқеи хонандагонро инъикос карда наметавонад. дар он андоза ва меъёрҳои дақиқи баҳогузории фанӣ аз байн рафта, дар навбати худ боиси воқеъ набудани баҳо ва тобиати он ба мақоми омӯзгор мегардад. аз ин рӯ зарурати гузариш ба низоми нави баҳогузорӣ дар шароити имрӯза ба миён омад. дар ин замина бо ташаббуси роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 ноҳияи исмоили сомонӣ бо иштироки роҳбарияти мактаб ва омӯзгорон машварати омӯзишӣ доир шуд. тавре ки гуфта шуд, дар раванди баҳогузории мавҷуда асосан аз се баҳо, 3 миёна, 4 хуб ва 5 аъло истифода мебаранд ки ин меъёр барои баҳо гузоштан ба дониши воқеи хонандагон кофӣ нест. дар низоми дахола бошад фаъолияти таълимии хонандагон аз рӯи 4 дараҷа, дараҷаи олӣ ва 10 зина арзёбӣ мешавад. дараҷаи олӣ иборат аз 2 баҳои 5 аъло ва олӣ, дараҷаи хуб иборат аз 2 баҳо, хубтар, хуб, дараҷаи миёна аз 3 баҳо, қаноатбахш, кофӣ ва кам, дараҷаи паст иборат аз 3 баҳо, нокифоя, ғайриқаноатбахш ва паст ба назар гирифта мешавад. низоми дахола яке аз низомҳои пешрафти замонаи муосири мо мебошад. дар ин низом мо метавонем дониш, малака ва маҳорати хонандагонро бисанҷем. низоми дахбала рақобати байни хонандагонро нишон медиҳад. мақсад аз ин низом дар он аст ки метавонем дар ин низом мо донишу малака ва маҳорати хонандагонро низ бисанҷем. яке аз осон ва дастрастарин меъёр барои тамоми иштирокчиёни раванди таълиму тарбия ин аст ки он аз 1 то 10 хол иборат буда ҳар адад сатҳи дониш, малака ва маҳорати хонандаро ифода менамояд. аксарияти омӯзгорон ва хонандагони давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз низом ва меъёрҳои дахолаи арзёбӣ дар раванди таълиму тарбия ба таври мақсаднок истифода мебаранд ва аз ҳамараи он дар раванди таълиму тарбия бароало мушоҳида мешавад. дар ташаккули рақобатпазирии хонандагон тавассути намоиш додани имконияти беҳтар будан дар байни беҳтаринҳо метавон бо баҳои хуб, беҳтар, олӣ ва аъло таҳсил намуд. низоми дахола мавқеъ устуворо доро мебошад. дар меҳмонхона ҳайат реҷенси душанбе пеш аз бозии даври плей-оффи лигаи қаҳрамонҳои дуюми осиё 2025-2026 байни дастаҳои Регар Тадази Тоҷикистон ва аҳли Туркманистон ҷаласа баргузор гардид. дар он комиссари бозӣ, нозири доварон, намояндагони дастаҳои Регар Тадаз ва аҳли Федератсияи футболи Тоҷикистон ширкат доштанд. дар ҷамъомад масъалаҳои умумии ташкилӣ муҳокима шуда, ранги либоси дастаҳо тасдиқ карда шуданд. футболбозони Регар Тадаз бо либоси сурху сафед ва аҳл бо либоси зарду сабз майдонорӯӣ хоҳанд кард. бояд гуфт ки ин бозӣ рӯзи 13 август дар варзишгоҳи марказии шаҳри Турсунзода баргузор шуда соати 17 оғоз мешавад. агар вақти асосии бозӣ мусовӣ анҷом ёбад, ду қисми иловагӣ иборат аз 15 дақиқагӣ таъин карда мешаванд. дар сурати дар ин вақт ҳам муайян нагаштани ғолиб бар асоси муқаррароти фифа зарбаҳои 11 метра таъин мегарданд. бинандагони азиз, ин буд ҳамон хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонаободу сарбаланд бошед.